ҳаминҷо як феномени шавқовар ҳаст ки масалан мо аз синни хурдсолигӣ ба мо муаллимон волидайн тавсия дода мегӯянд ки бачаам хон, фақат хон. барои ҳамин назари ман он аст ки ҳамин феномени хондан мо бояд камтар онро иваз кунем. Барои чӣ? вақте ки мо мегӯем ки хон, мо онро дар назар дорем ки як талаба шитааст, дар дасташ китоб ва он ҳамту китобро хонда дунёро мефаҳмад. Афсӯс ки ин миф аст. ин як падида ҳаст, ин дар ҳақиқат ягон тааллуқ надорад. Барои чӣ? Барои он ки ҳамин дар таҷриба агар худам гирем, ман 12 сол дар Амрико зиндагӣ кардам ва анмун 3 донишгоҳе ки хатм кардам, дар ҳамон ҷо ман медидам ки агар аз шахсияти худ гирем, вақте ки ман бо китоб шита масалан иқтисодиётро мехондам, бигзор гӯем принсипҳои макроиқтисодиёт, онро то ягон нафаре ки таҷрибаро дар ҳамин соҳаи макроиқтисодиёт то он кас ба ман таҳлил накунад, ман чуқур онро намефаҳмидам. Яъне албатта китоб ин манбаи аввали дониш аст, вале барои фаҳмидан, барои ки донишу фаҳмидан мафҳумҳои гуногун ҳастанд. Барои фаҳмидан мо то худомон ҳамон чизро дар таҷриба ба амал наорем, онро пурра аз худ намекунем. Барои ҳамин барои ман хондан китоб ин як манбаи аввалин қадам, валекин барои донишро ба даст овардан мо ҳатман бояд онро бо таҷриба илова намоем. яъне роҳнамо ҳам лозим аст касе ки барои мо бигӯяд ва бифаҳмонад ки чиро бихонем, чиро нахонем ва дар амал онро татбиқ кунем.